давало бисёр ответность. Маю маму асали кайфиш. салом алейкум тамошобинони муҳтарам. ин барномаи топай ва имрӯз мо реп духтарони тоҷика интихоб кардем ва дар борашон ба шумо нақл мекунем. хушхабар, акнун барои рехтани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастед ва мехоҳед хароб шавед, ё ин ки шумо сафедшавии пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар беморияи пӯсти бадан доред, ё ин ки шумо мехоҳед қадди худро баланд кунед. ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 24 соат. Барои дигар давлатҳо ва дигар шаҳрҳои Россия бошад, доставка 3 рӯз мебошад. Барои маълумоти бештар метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран будан муроҷиат кунед. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. имрӯз ҷойгузорӣ намешавад, чунки репершоҳои кӯҳнара ба нав қинай муқоиса кардан ва байни трекҳо то 15 сол фарқиятай. Lil Pupa ё ин ки Суперна яке аз репершоҳои бақувват буд, ки қатъи бачаҳо дар MP3 Battle иштирок мекард. Дар историяи Pupa трек бисёрай, ҳам андеран, ҳам лирика ва бисёрш ба забони русӣ буданд. Открой мне глаза, скажи же правду всю, но не проси прощения, я все равно прощу. 20:13 июль, 20 ночь за окном моя, одна как обычно. Pupa як гурӯҳ дошт, ки BG ном дошт, ё ин ки Big Girls. баъдан трекош бисёртар қатъи FB мебаромад. айни ҳол мутаассифона Pupa репхонира бас кадай. Репершаи навбатии мо ва мумкин ки яке аз машҳуртарин репершаҳои Тоҷикистон Фараҷон, ки ҳамун вақто қатъи Lil Pupa рақобат доштанд ва якдигарша дисшапак мекарданд. Фараҷонам дар MP3 Battle иштирок мекард ва ҳатто қатъи Leon Battle дошт. аммо Фараҷон ба трекҳои лирикиш машҳур буд, ба мисли Бозикм пианино, духтари эронӣ, духтараки кулобӣ ва ғайра. вақташ дар Фараҷон консертҳо мемонд, ки зало холӣ намемонд. Фараҷон бисёртар қатъи Эллен ва Ҷовид трек дошт. Фараҷонам айни ҳол реп намехонад. Ноз репершаи соли 2018, аввалин духтаре ки реп ҳафта гирифтай. Гарчанде аз соли 2013 репа сар кадай, пас ай ба гурӯҳи Zepper Pro дромаданаш трекоша дар шабакаҳои интернетӣ партофтана сар кард. Трекҳои машҳураш Хай, гап занаки хаб, разбитые мечты, лабиринт. дар гурӯҳи Zepper Pro бо Беғарзиноз Сара, Лия ва Селена буданд. Сара ё ин ки Сарвиноза шояд ай пушти треки Месӯхтам месӯзӣ бо ҳамроҳи Сиван Хондагӣ шиносем. айни ҳол Сара сурудҳои эстрадни бисёртар мехонад. Лия бошад баъд аз гурӯҳи Zepper Pro баромадан якчанд треки дига хонда хаб кард. Лия як треки машҳур дорад, ки бо ҳамроҳии Райдер хондаеш бо номи Океан. барои лайк мондан ҳар ҳафта 1500 сомонӣ дар сайти RepTJ ба 5 нафаре, ки дар як ҳафта аз ҳама бисёр лайк мемонад, дода мешавад. ба ҷои якум 500 сомонӣ, ба ҷои дуюм 400 сомонӣ, ба ҷои сеюм 300 сомонӣ, ба ҷои чорум 200 сомонӣ ва ба ҷои панҷум 100 сомонӣ. Лайкҳоро бояд дар сайти RepTJ гузоред, яъне дар сайти RepTJ худро регистратсия мекунед ва ба трекҳои дар сайти RepTJ буда лайк мегузоред. рӯйхати лайк ҳафтаро метавонед дар саҳифаи тренди сайти RepTJ дастрас намоед. ҳамчунон реперон низ метавонанд дар сайти RepTJ ҳар ҳафта 1500 сомонӣ кор кунанд. чӣ тавр? онҳо низ худро дар сайти RepTJ регистратсия мекунанд ва дар сайти RepTJ репи худро дохил мекунанд ва дар муддати як ҳафта 5 треки аз ҳама бисёр лайк гирифта соҳиби 500, 400, 300, 200 ва 100 сомонӣ мешавад. рӯйхати реп ҳафтаро низ аз саҳифаи тренди сайти RepTJ дастрас кардан мумкин аст. ҳар ҳафта соҳиби 3000 сомон реперон ва мухлисони репи тоҷик мешаванд. бо сайти rep.tj бошед.
Селенаро бисёртар айрӯи блогерӣ мешиносен, аммо Селена рэпам мехона. Аввал трекоша бо ники Малоша сабт мекард, аммо баъдай бо ҳамроҳи Абада фит кардан никша Селена монд. Чӣ хеле ки худаш меган никша Абада ай пишти ба Селена Гомес монанд биданаш мондай. ҷононам гарчанде трекҳои кам дора, аммо мо тасмим гирифтем ки дар ин рӯйхат ҷо кунемаш. ҷонон аввалин треки хондааш зиёда ай 5 сол пеш буд. баъдай перерифи тӯлонӣ ҷонон як трек бировард ки дис да эмигрант буд. баъдан бо ҳамроҳии Ноз як треки русӣ бироварданд ки разбитые мечты ном дорад. баъдан бо ҳамроҳии Ноз дар проекти Муҳориба наставник буданд ва треки дар финал хондагишона MP3 карда партофтанд. баъд аз ин охирон репи хондагии ҷонон и дар батл зидди Навик MC буд. Ира медонен ки кидат кадагия. Маю маму асали кайфиш. ва ба ҳамин ҷонон корша иваз карду ба соҳаи зебогӣ гузашта салон кушод. Не ки ай ҷонон ҳар чира интизор шидан мумкин аст. Ки медона яке бо мефорашу мехона ягонта. Репершаи навбатии мо и Happy End ай ки бениҳоят овози форам дошт. Happy End бо трекҳои бо ҳамроҳии Абада хондаш машҳур шидагия ки якчанд клипам доранд. бо Happy End як треки дига дора ки бо ҳамроҳии Бахи 84 хонда буд. айни ҳол Happy End оиладор аст ва фаъолияташро дар ҷодаи реп манъ кардааст. Мади ё ин ки Мадина Ақназарова. бале, бисёри шумо намедонистен, аммо Мадина Ақназарова низ бо реп буд. Мади якчанд трекҳои машҳур дорад, ба мисли «Вместе» ки бо ҳамроҳии Мастер Исмаил хондааст. Лилиҷиро ба фикрам ай пушти трек барои профессор М хондагиша камтар шинохтанд. Так что вот так бисёр дора Лили нақша. баъд як треки дига бо ҳамроҳии Чейз дорад. Саволо бисёр ответ нест. Рафти вухта гирифти the best. Лилиҷи ҳам дар номинатсияи репершаи соли 2018 буд. Таня якчанд треке дошт ки ҳамон вақт дар байни реперо машҳур буд. Таня танҳо дар HM запис мекард ва трекҳои машҳураш «Мамондаем», «Трасса» ки бо ҳамроҳии Усмон ва Райдер буд, «Бо ту будан» ва ғайра. Оиди дигар репершоҳо суратҳо ва видеоҳошона ёфта натонистем. Трекҳошонам беҳад камёванд, чунки вақтҳои пеш трекҳо ай даст ба даст паҳн мешиданд ва дар шабакаҳои интернетӣ кам ёфта мешид. Рокси, Мисс Беспредел, Джоли, Леди Икс, Диля, Мисс Маня, Мисс Ҷона. ин буд каме маълумот ки оиди репершоҳо мо ёфта тонистем. нафарое ки мехоҳанд соҳиби бист сомон шаванд ба рақамҳои дар зери видео буда муроҷиат кунед. Хайр, то барномаи оянда.